салом ба бинандагони наварҳои мо дар расонаҳои иҷтимоӣ. Пеш аз оне ки як муроҷиате ба бародароне ки дар Русия қарор дорам бикунам, бояд як хабаре ҳам ба обуначиён бирасонам ки чанд рӯз пештар, 2 рӯз пештар аз ҷониби вазорати фарҳанг ба ман ба хотири он матлабҳоу наварҳое ки мекунам як сипоснома тақдим карда шуд аз ҷониби вазири фарҳанг. Ва ин бори аввал буд ки аз ҷониби як ниҳоди давлатӣ ба ман як сипоснома доданд, чун дар бештари маврид он матлабу наварҳое ки мо мекунем ба мақомдорон хуш намеояд ва мутаассифона баъзеҳо моро намедонанд хоину ифротиву ки чиҳо мегӯянд, вале ин бори аввал буд ки аз ҷониби як ниҳоди давлатӣ ба хотири матлабҳову наварҳое ки кардем, яъне ин кори моро бо сипоснома қадрдонӣ карданд ки мехоҳам аз эшон сипос бигӯям. Ва ҳоло як муроҷиате аз бародарони муҳоҷир дорам. Аз ин ба баъд агар ба VPN вориди YouTube мешаванд, ҳатман кишвари амрико ё кишвари хуб аврупоиро дар VPN интихоб кунанд ва вориди YouTube шаванд, яъне тамошо кунанд. Ва ин бародарони мо ҳам чанд бародароне ки дар дохили кишвар аз ҳақиқат мегӯянд, аз дарди мардум мегӯянд ва манбаи даромадашон ҳам чанд тангае ки аз YouTube кор мекунанд, бо дидани шумо аз ин наварҳо, яъне шумо ин қадар метавонед аз онҳо дастгирӣ кунед ки наварҳои онҳоро бубинед, яъне баъд аз ин ки агар YouTube аз бинандагони Русия пул намедиҳад, пас як кӯмаке ба ишон карда бошед ки наварҳоятонро хуб наварҳои ин ду бародарро тариқи агар VPN мекушоед бисёр хуб мешуд, чун шумо ҳам дар он корҳое ки бародар Далери Эмомалӣ ва ака Абдусаттор мекунанд то ҷои ба просмотри худ, яъне мо аз шумо хоҳиш намекунем ки ба инҳо пул равон кунед ё дастгирии шумо ҳам қадар ба ин бародарон метавонад бошад ки бисёр борони зебо мебарад. хуб дастгирии шумо ҳам қадар метавонад бошад ки шумо наварҳои ин бародаронро тариқи VPN, бародарони гиромӣ ки дар Русия қарор доранд, ҳатман тамошо кунед. боз мегӯям ки ман то имрӯз аз YouTube пул кор накардам ва пул ҳам кор намекунам, вале чун медонам ки манбаи даромади ин ду бародаре ки ҳеҷ куҷо кор намекунанд аз YouTube аст, мехоҳам як хуб навори муроҷиат ба онҳое ки наварҳои моро мебинанд карда бошам ки навори канали ин ду бародарро ва он бародарони дигареро ҳам ки хуб то ҷое аз ҳақиқатҳо мегӯянд, аз ин фаҳшу ин даштномдиҳиҳоу ин наварҳои кунҷумбониҳое ки имрӯз баъзеҳо мекунанд, инҳо аз онҳо намекунанд. дастгирӣ кунед ва дастгирии шумо қадар аст ки наварҳои бародаронро бубинед. худованд нигаҳбонатон бошад.